салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумо дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Рӯзи ҳаматон ба хайр шудӣ бошад дӯстони азиз. ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад дӯстон. Ва инак дар навори имрӯзаи мо ремонти нав бо валик дӯстони азиз. Нами хона шпаклёвка задагиай тамом. Ай болои шпаклёвка грунтовка задагиянд. Шкруткаги грунтовка задаянд тамом дӯстони азиз. Ва мо ай болои шпаклёвкаи нав задагиву грунтовка кардагӣ. Мақсад грунтовка задагӣ да гил задестем дӯстон. Гил бо ранги шоколадни свет. Гилмо гили садбаргай. Бисёри бародаро гилои задагиро комментарияда менависонанд ки ака ами гил номери чанда ё ки бародарам номери чанда ами гила номериша бугӯ. Бародаро номери и гил 12 UI уи тоҷикии хирмона юи англисӣ мешавад. Номериш 12 UI. ва бародаро мо якчанд рӯз буд видео напартофтем бо камтарак сабабҳои камтарак проблемаҳои хидмохатӣ ба ҳамин хотир корбордам набудем. Видеоам партофта натонистем. Камтар проблема доштем аморо ҳал кем иншаалло айҷаисту бародаро. ҳар ҳафта 3-4 видеои нав пешкаши шумо мегардонем. ва дастгириро фаромӯш намекунем мисли ҳар вақта, чунки дастгирии шумо пешравии моҳе дӯстон. Чанд қадар шумо дастгирӣ кунем мо ҳам қадар видеои нави дар нав партоем. ва касоне дар михи ремонт маъқулай мехоҳанд хичон ремонт кунанд, метавонанд дар номерҳои болои экранмондагӣ занг бизананд ё ватсап имода бинависонанд. тарзи коркардша бо мефаҳмонем. ман дар видеои гузаштагӣ тарзи коркардша гуфта будам мефаҳмонам. бо дажи ранг тайёркунӣ, гилзанӣ ҳамаша гап задагӣ будам. дар видео ҳастае. касоне ки нав тамошо доред метавонед дар омада тамошо кунед, бахтона ёд бигиред. не ки агар нафаҳмиденам тарзи ранг тайёр кардан ё ки чанд қа колер, чанд қа клепева дабавид кардана, метавонед занг бизанем бо мефаҳмонем ки чӣ хел кунем ва чӣ хел гил бизанем дӯстон. ва дар ҳамин хона 5 колери шоколадни рафтагиай, ним қити клей пева рафтагиай, 3.5 литр эмулсия рафтагиай, қариб 4 литр эмулсияи сафеди обични рафтагиай, колери клей дабавид кардагием дӯстон. ва баъдан як сатилчаи 2.5 килоа лак рафтагиай болош. ира лак задагӣ мегила. шумо метавонед хе гил бизанем, баъдан лакш бизанем. дар шпаклёвкаи навзадагӣ барои чӣ лак мезанем дӯстон, ки агар лакш назанем шпаклёвка навзадагия эмулсия задагӣ нест болош, ранги гила мекаша мегира, хира меояд гил. ҳози тарай рӯшан метавад, не ки лакш назанӣ баъдан қоқ шид хира метавад. баъд бисёри бародаро гуфтанд ами лак барои чиай, чӣ ба мезаниш? бародаро лака ба ӯ хотире мо мезанем ки ҳам гила рӯшан бигира. бо дардони лак зарҳал дабавид мекунем мезанем, ҳам гила рӯшан бигира ва ҳам ки ҷое ки ягон гулак меқапад ё ягон доғ мешавад. мақсад метавонем ба латара як бор тар кунем биҷафем, баъдан ҳамун ҷои доғҳоро бишакем, тоза мешавад, гила ҳичӣ намешавад, не ки ҳамун доғ меравад. ба ҳамин хотир лакш мезанем. баъд лакам как мӯиш не абои ворӣ меояд, гила ба зеб мегирад, хубтарай лак. агар зӯртон бираса лак бизанем бо беҳтарин меояд дӯстон. ва фикри ҳар яки шуморо интизорам дар комментария. метавонед дар комментария фикрҳои худтонро бинависонед. иншаалло ба ҳар саволотон ҷавоб мегирем дар комментария ё ки дар ватсап нависондагӣ ба вақти ёфтагӣ ба ҳамаи саволотон ҷавоб метавонем дӯстон. ва агар имкониятш боша ҳамин видеои моро поделиться кунед дар имо ё ватсап, беҳтарин мешавад. что-то просмотроями мо камтарак паст рафтеста дӯстон. статуси канал ғалтидеста. як дастгирӣ кунед ҳама каса. ай ҳаматон миннатдорам, хеле дастгирӣ кардем. бародаро бо як дастгирӣ дига кунем беҳтарин мешавад. ва ина мо гила задем дӯстон. ҳозир лак задагиай ай болои гил лакш қоқ нашида. ина кам кам метова, кам кам доғони лак метова. ина лак задагиай лак қоқ шидагӣ неста дӯстони азиз. не ки мо камераш кунем ба ӯ хотире ки мо ждат накунем қоқшавӣ шавад. камера кардем иштоби пешкаши шумо бигардонем. ва дастгирро фаромӯш намекунем дӯстон. боз як бор дига агар имконият боша ин видеои моро поделиться кунем беҳтарин мешавад. ягон савол боша дар комментария бинависонед дар имо ватсап. иншаалло дар саволотон ҷавоб мегирем. ва метавонед и гила ба дилхо свет ҳам бизанед. шоколадни қати нест, савз, сирх, любой свет қати метавонед бизанед ба светҳои маъқули дили худтон. ина бародаро кори бори моро як баҳогузорӣ кунед, ҳамун лайкҳоро бимонед, беҳтарин мешавад. чунки шумо лайк бимонед бо дар лентаи ютуб бисёр тарак мебирояд.
ҳама каса як лайк шапа кунед дӯстон ва ки ҷое бошен худованд нигаҳбонтон бошад. Паноҳи ҳаматон ба худо то видеои ояндаро.